ҳунарманд, коргардони кино ва театр Муҳиддини Музаффар. аз 2000 зиёд не, аз 2000 рубл зиёд не. Дар маҷмӯъ? Дар маҷмӯъ, бале. Дар маҷмӯъ аз 2000 рубл зиёд не. шумо пурсидед, ман шумо ба ҷавоб додам, барои он ки аз 500,000 доллари амрикоӣ зиёд аст. Муҳиддин бо ин фикр хоб мекунад шаб, Муҳиддин бо ин фикр. Ба фикри шумо филми тоҷикӣ кай Оскар мегирад? Кай? Дилам аз ҳамин қафаси сина берун омадааст. номи ин бадбахтӣ. Рақс мекунед? Шояд рақс ҳам бошад. ба хонаи мо меҳмон омаде шуд тамом. мобайни 15-20 дақиқа ман мепартам шумо ҷигарҷон. Аниқа ко? хуб, ман мегӯям ки чои худат ба ҷои кофтаи худат меафти. Доллар хуб аст? бале. Бале, ҳамин фақат бо сомонӣ мегардед? бале. нос мекашед? Расм чӣ? ба шумо мегӯям ки комилан гапатон дурӯғ аст. ин Музаффар барбириш савоба ҷавоб намедиҳанд, лекин ба ҳар ҳол Салимҷон пурсед. 400,000 сомониш хайр. хайр, яъне як линчаи картошкамона як сумка мефурӯшем. киноҳои дуздида копия карда мефурӯхтагӣ ё тайёрхӯрҳо чӣ гуфта недоред? тамоми филмҳое ки то имрӯз муассиса гирифтаанд мебароянд. ин як хабари хуб аст. обуна шав ютуб канали нигоҳи нав барои шумо барномаҳояшро бо ситораҳои шоу-бизнеси тоҷик, ҳунармандон, ҳаҷвнигорон, рӯзноманигорон ва нафарони муваффақу соҳибдил пешниҳод месозад. мусоҳиба бо формати нав, фактҳои нав, саволҳои ғайриоддӣ, ҳолатҳои хандаовар, ҳазл, шартҳои ҷолиб бо ситорагон ва дигар навгониҳо дар лоиҳаи нигоҳи нав. ба канали мо обуна шав. аз зиндагии нафарони муваффақ бархурдор бош.